салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. ПСЖ ва Сити ҳанӯзам мехоҳанд ки Мессиро аз худ кунанд. Бар тибқи хабарҳои ESPN дар Сити бар рафти дигаргуниҳо дар ПСЖ диққати вожа медиҳанд. Гап сари ин ки директори варзишии ПСЖ Леонардо, сармураббии даста Маурисио Почеттино ва чанд нафар бозингарон аз ҷумла ҳамватани Месси Леонардо Парадес ва собиқ ҳамдастаи ӯ Неймар мехоҳанд ки Месси ба ПСЖ гузарад. Сармураббии Барселона Роналд Куман атрофи вазъияти ба амал омада ва гуфтаҳои намояндагони дастаи парижӣ андешаҳои худро баён дошта, онро аз ҷониби намояндагони ПСЖ таҳқир нисбати Барселона донист. ӯ инро ба сужаи як филм ки дар он писарбача рудаи оби боғбонро зер мекунад шабоҳат додааст. Баъди оне ки писарбача рудаи обро зер мекунад, боғбон ба нӯги он нигоҳ мекунад. Дар ин асно писарбача пои худро мегирад ва об ба сару рӯи боғбон мепарад. боғбон бошад писарбачаро барои ин амалаш ҷазо доданӣ шуда ӯро дунбол мекунад. Яке аз ин расонаҳои фаронсавӣ як мақолаи калонҳаҷмиро оид ба гузариши ӯ ба ПСЖ омода нашр кардааст. биёед дар ин бора муфассалтар гап мезанем. дӯстон, мо барои шумо мухлисони Барселона дар Телеграм канал кушодем ки дар он ҷо хабарҳои мебароянд ки дар YouTube нест. Ба ссилкаи описания даромада обуна шавед ва бозиҳои Барселонаро бо дигар мухлисони даста муҳокима намоед. Акн дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, рӯзи 10 феврал Барселона боз дар меҳмонӣ ба Севилия сафар мекунад, аммо ин маротиба бо Бетис Нею бо худи Севилия дар полуфинали Кубоки Испания бозӣ дорад. Дар ин рақобат ширкати 1xbet ба ғолибияти дастаи каталонӣ боварӣ дорад. аз ҳамин сабаб ман дар онҳо ставка мемонам. шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ногуфта намонад. Ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди BARSATG дар аввалин ставкаи кардагиатон соҳиби $100 гардед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. биёед акнун гап мезанем дар бораи он мақолае ки дина шаб рӯзномаи Френс футбол баровард. бо он нафароне ки намедонанд, ҷоизаи туби тиллои ҳар сол аз сӯи ҳамин рӯзнома яъне Френс футбол дода мешавад. дар ин мақола гуфта мешавад ки дар ин гузариш Неймар саҳми калон гузошта метавонад. чунончи маълум, Неймар ва Месси дар Барселона бозӣ мекарданд ва ин давраҳоро даврони тиллоии Барселона гуфтан мумкин буд. пӯшида нест ки Неймар хостори таъмин кардани ин фазо дар ПСЖ мебошад. дар рӯзнома омадааст ки барои овардани Месси соҳибони ПСЖ зарур аст ки маблағи зиёде сарф кунанд. аммо оё ин гузариш ба ПСЖ нафъ меорад ё на? суоли дигар аст. сарчашмаҳои муътамад дар Барселона мегӯянд ки ин сару садоҳо ба худи Лео тамоман маъқул нестанд, зеро ин гуна муносибат ки ПСЖ ба бозингари аргентинӣ интихоб карда шудааст хатост. Манчестер Сити бошанд аз рӯи хабарҳо моҳи март апрел барои овардани Месси фаъол хоҳанд шуд. Манчестер Сити дар қиболи ПСЖ дар овардани Месси усули оромтарро интихоб намудааст. бо ин роҳ онҳо мехоҳанд бидуни ягон асабхарошӣ бозингари аргентиниро ба даст биёранд. аз рӯи хабарҳои расида чанд нафар аз Мансити мунтазам ба намояндагони форвард дар алоқа буда вазъиятро таҳти контрол доранд. аслан ин сару садоҳо замоне пайдо шуданд ки Барселона аз Бавария бо ҳисоби ҳангуфти 8-2 шикаст хӯрд. ана ҳамон замон хабари рафтани Месси аз Каталония расонаӣ шуд. албатта дар пайдо гаштани ин овозҳо ба қавли худи Лео низ гунаҳгор аст, зеро ӯ дар бораи рафтанаш ба роҳбарияти Барселона муроҷиат кард. бо истифода аз ин фурсат Сити ба Месси пешниҳоди шартнома кард. он замон Бартомеу Мессиро иҷозати рафтан надод, зеро ҳанӯз шартномааш анҷом нашуда буд. айни замон бошад вазъият комилан дигаргун шудааст. бар тиққи гуфтаҳо ҳоло Месси танҳо дар бораи Барса андеша карда ният дорад ин мавсимро бо муваффақият анҷом диҳад. шаҳриён ба он боваранд ки дар чаҳорчӯбаи риояи қоидаҳои ферплей ба Месси шартномаи хубе пешниҳод мекунанд ки наздик ба маоши ӯ дар Барселона бошад. хотиррасон мекунем ки 16 март дар доираи бозиҳои 8-1-финали Лигаи Чемпионҳо Барселона ва ПСЖ рӯбарӯи ҳам меоянд. албатта ин ҷо иштиёқи худи Мессиро низ ба инобат гирифтан зарур аст ва ҳам рафтану нарафтани ӯ аз дигаргунии вазъият дар Барселона вобастагӣ дорад. агар ин мавсим Барселона дар Испания чемпион шавад, эҳтимол ӯ дар Каталония бимонад, аммо пайдо гаштани хабарҳо дар бораи маоши ӯ дар Барселона таби ӯро хело хира кард ва ӯ ҳатто тасмим гирифт ки роҳбарияти клубро ба суд кашад. вале ба назар чунин мерасад ки баъди чанд ғолибияти Барса ҳам дар Ла Лига ва ҳам дар ҷоми Испания Месси ором шуда аз қасди ба суд кашидани сардори Барса даст кашидааст. дар ин радиф агар бозингари аргентинӣ бо Барселона Лигаи Чемпионҳоро ба даст биёрад, шояд комилан шавқи рафтан аз Барсаро аз сар дур кунад. ва бозам набояд фаромӯш кард ки моҳи март дар Барселона интихоботи президент баргузор мешавад ва ин интихобот низ метавонад андешаи Леоро дар ин бора тағйир диҳад. хуб, интизор мешавем ки ба гуфти Русо ин милная опера ба чӣ анҷом меёбад. ба ҳамин тамом дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред?
сериали рафтани Месси кай тамом мешавад? Андешаи худро дар комментария нависед. Умедворам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Аз ҳамин сабаб лайк ва обуна шуданро дар канал фаромӯш насозед ва он вақт барсиёнларо дастгирӣ кунед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.